Бародарое ки дар стройка кор мекунем, миёнотон грижа дора, протрузии шидагиай, шейный остеохондроз дорен, иншалло ними аппарата мебием, шуморо саркалапо кашол мекунем, тамоми дарди миён буд мешавад. Гуфтиам негир ки бисмилла, дӯстоно пай сар дақиқа. Ита, ом намекушоям. Ба пушти зан хел. Ва чо наханде? Нахи маҳкам кун, сахт шумо. Ёку. Тайёрӣ? Бисмилла. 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 Сар бигир. Оста оста ки нав хӯрдам. Ой! Аллоҳу акбар! Аллоҳу акбар. Дуздидаги рехтам. Ой, пом дарёфтам ба худо. Ана Исус толти ака. Уйка. Ана толти мету. О. Пом дарёфтам. Бигирам, бигирам ки. Бигир дӯстота ҷамъ кун. Бисмилла. Бисмилла. Фалту накунам, мемри. Биё бачаҳо, шӯхӣ мекунам. Ой, по, акана по то иҷара бастагӣ бошанд. Тариди ҳазрат мӯи сарро тезтарак мебурад. Эй, не, по ина иҷо бастагӣ бошанд, ахир иҷа дар меёви охи. Ҳазрат машкан дар одамо дар давриш дар Охи вақт нест. Дар бори чаникҳои по рост меистоданд. Мақсад ина то иҷоро бандамш, то иҷоро бандам пора. Мақсад як бори дигар бисмилла. Не, не, баъзе вақт. Хуб, дӯстони азиз, ассалому алайкум. Қарор дорем дар метрои Люблино, дар улица Краснодонский 24 С2. С2 бародаро омаде дар бари як пятёрочка. Баъзе маҳал ай пеш мебарад, то шумо низи пятёрочка фурӯед, аҷа қабулту мекунанд. Як не ҳиҷома қори бародармо ки дар шаҳри Звенигород ва дар ангар дора. Хулоса адресҳои ҳар се адресҳош дар рӯи экран менависам. Фитобочка, миён росткунӣ, қапоқаби гардан, банкҳо, массаж, ҳамаш 3000 қорҷон. Ягон чизга хел бугӯ. Ассалому алайкум, бародарон. Дар ҳиҷомаи мо касоне ки мебиёед, аввал фитобочка мешинед, чанде қувват мекунед, мешинед, баъди вай массажи веник, массажи аппарат, вакуумный массаж, ҳиҷома, устувон росткунӣ. Иншолло бо ягон чиз дига ҳадия дода мешавад. Ҳама ҳамин ба нархи 3000 рубл. Беҳтарин мутахассисҳо ҳастанд дар шаҳри Звенигород, дар шаҳри Одинцово, тарафи МКАДа, Ангар Сити, продуктовый рынок и сеюм адресмон метро Люблино. Иншалло ай соати 9 саҳар то 1 шаба дар хизмати шумоем. Бародаро, ташвиш накашед, мо иншалло қатъиян бародар суҳбат кунем. Ман бобоҷон нашуда ҳастам, ҷои ҳиҷомаи ман кор мекунад, алҳамдулилла. Яъне як бародаро додумаш кор карда истодиянд, аммо ман ҳозир беҳиҷома. Ба ҳам хотир қатъи бародар як муддате суҳбат кардагем. Аиҷа осо бобоҷон ҳаштодаҳашт иншалло дар ҳамин точка меёве, меоя иншалло дар ҳаминҷа ҳиҷома мекунем, фитобочка бо ҳамҷа бошем иншалло. Боз мо передумат карда истодем, ягон падаркҳои мошини пеш аз чӣ мегӯянд, ҳамин барфу пеш аз ҳамин моҳи январ монданӣ ҳастем ва ҳаракат мекунем як чизе ки на танҳо ҳиҷома бикунем, баъди ҳиҷома ягон чизе бош мо давол намешем, якиҷа сабук мешем. Яъне падаркҳои хубу беҳтарин барои шумо фикр карда истодем, мо маслиҳат мекунем. Намедонем, ака ҳаҷи умра ака бигем, баъзеҳо алҳамдулилла беҳтарин туҳфа аст, баъзеҳоро неприятно ё Қуръон. Ну ягон чизи хуб мо фикр карда, андешида барои шумо мебинем ки ба шуморам интерес нашавад. Яъне барои ӯ падарка яке айҷаби бародар аст, ай фоидаи коршай. Аммо чӣ, бародар азиз, барои шуморам ягон ҳам албатта баъди ин падарка мебинем ба моро крем мешавад, баъди крем чӣ бо кору хӯрӣ бобоҷон усуд мешавад. Худо нигаҳдор. Фаромӯш накунед, ҳам барои хоҳаро, ҳам барои бародар. Яъне дурусттараш ки занона мардона ҳаст, занҳо барои занҳо, мардҳо барои мардҳо. Хуб, бародар азиз, дар уҷарам чӣ мегӯям, ҳиҷомаи хуб, массажи хуб, яъне занҳоро занҳо ҳастанд, хоҳари меҳрубон ва не бародарои меҳрубон дар хизмати шумоанд. Худо нигаҳдор. Ассалому алайкум. Ҳамчунин бародари азиз, иҷа на танҳо ҳиҷома, тамоми намуди доруҳои гиёҳӣ, алафӣ дар иҷа ҳастааст, бародари азиз, ва хусусан инҷа фурӯхта мешаванд барои фарбишавӣ, харобшавӣ. Бо ин ҳоҷия бо чӣ мегӯянд? Ҳоҷӣ, яъне шуморо бо хуб мегӯям. Баъд бародаро, духиёи насл, яъне дар иҷа беҳад качествои хубам бисёр аст. Яъне ки бо ҷои хоҳаро ҳам ҳаст, иҷа ҷои бародаро ҳастанд. Оригинали 100% ҷавобаш метавона бара дар Лос Анҷелес проверкаш кунад. Ина қорира реклама бераҳмаш. Ина ба ҳамон хотир саломат боша, бародар, худо нигаҳдор. Ина фитобочка, уна ӯ миёнка шолкуна хеле надиде дар аввали барнома, ина ҳамчунин аст. Хуб, дута бочка, дута ҳиҷома, аппаратҳо, ҳама чиз дута дута, ҳама чиз ҷуфто. Дӯстон, ҷудо ҷудо. Одам бояд чанд зан дошта боша? Якта. Ҳабиби Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ки якта. Худо хайрат.